салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Дӯстони азиз, чӣ ки моро бибинед дар барномаи мешиносиёнаи иштирок кардем. Инҷа яке аз саронандаи ҷавона даъват кардагим Хисравҷон Шукурова бо ҳамроҳи Самандар, Кучкар ва хто медонед Антошка Онне. Зинда бошед. Салом алейкум бародари азиз, хуш омадед ба барномаи мешиносиёнаи номи шумо. Ман Насим. Насимҷон, шумо вақт доред? Як лаҳза. Акай наи? ҳунармандои тоҷикиро мешиносед, намешиносед? баъзеша мешиносед, баъзеша не. ин ободӣ наби як я бутқа бо қисам ҳаво бутқа кунам. Вау, чиқар гапам. салом алейкум. Устод рафаҷон, хуш омадед ба барномаи мешиносиёна. шумо барномаи аз ин ای هموطنان پناه شما بر خدا من میروم بر وطن از نزد شما این عذاب و درد و غم کدامی شب و بوم بر خواهر و بر دادر و بر آچر شما سلام Кучкар? بچه برنامه مشناسیونی رفت سوخی رفت سلام میده شما Самандарҷон, ака биё ин қадар хидат бубара ин барномаро. Ман камтар, ман Насринам нестам. Чӣ ба Насрин нестай охи? Дима да яким соли ҳамкоримон ман яким бора мебинам ки Насрин нестай. Кучкар нара бигӯ. бача Кучкар чӣ вазиқи? Ина ки овард бо? Не ина туфайро кад. Не ман фарош карда нестам. Чӣ меги ту? Чӣ вазиқи? Ягон бозиги набуд якай Кучкар. Антошка. Давай пашли капат картошка. Ман медонӣ барои чӣ зиком? Барои ки медонӣ ҳамин ҳадисҳоро ман мегӯям. Не окейку? Исмат. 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 Ба бодиринг лайка мегӯям. Ба помидор мегӯям ку. Ба шакароб мезана, ба чизе мезана, намезана ку. Ҳаму бовар кунед ку як гап гуфтаи ку ҳаминҷа зад аю тараф биромад. Чӣ гуфта? Як бародар дар таи комментарияш нависай ки Исмат қати Кучкар як видео ку. Ӯ дар ҷавоб медони чӣ гуфтан? Садира мурда ки ман қати Кучкар видео мекунам. Дима ман бовар дошту. Не охи бе гапа гӯш кун, гапа гӯш кун. Гаштай гуфтае ки Кучкар нархи маро медонад ки ман дар чанд сол қатиш видео мекунам. Бара ҳамиқа гуфтае пачкаи доллара ҷамъ кунад биёй ман қатиш сиёмка мекунам гуфтае. Исмат гуфта. Исмат ана мигапа гуфтае. Ман майли ман сум майли ман метунам сиёмка мекунам, лекин ман намедонам ки чанд сум аст. қатиш салон кардан $100. қатиш бо хурдан $200. қатиш дар рамои эфир гап задан $500. ома чӣ медонам ки қати ӯ видео сиёмка кардан чанд ка бошад. ба барал қазӣ кун. Let's go.